Ассалому алейкум апа ухаро ва модарҷонои азиз. Боз як хушхабари дигар. И ҳам боша ай компания фабили. И хушхабара бовар кунӣ қаторат буроварди сай компания. Анамин духиёе ки шумо мебинед, беҳад духиёи хушрӯ пад вибр. Шумо интихоб карда мегиред. Киё интихоб карда гирифта метавонанд ёра бепул? Ҳамон нафароне ки ба ҳол дар компания фабилик аъзо шудагӣ нестанд. Ме дар он 1500 рубл дар харидорӣ мекунед, духиёя бошад, тухфа мегиред. Хоҳен иша мегиред, хоҳен иша мегиред. Ино 1000 рубл боло меистанд. Лекин барои шумо барои хариди хонаи худотон шумо тухфа мегиред. Ваҳ, чӣ қадар завқи нағз дорад, омнавис шавед, ин тухфаҳоя шумо сазовор шавед. Инчунин тухфаҳои зиёд боз шумо дар командаи мо интизоре ки шумо метавонед ки боз дигар тухфаҳоро гиред. ассалому алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз барои шумо тридиёи навинка марҳамат занако бидавем. барои чӣ мегум бидавем? барое ки успед кунен, сразу скриншот кунен, партоед. ами тамом мешава, баъд ба ҳазур занг мезанен, инамира мада даркурай. ё ами як бор меяд, нози ами материал як бор меяд, дафъаи дигар намеояд. барои ин мо қаб задем барои шумо ҳамин чизоро гирифта тайёр карда омода кардем. сер санган тридиё материалшон якм сор оригинал. ҳамин каси пурсатон ки айгиҷо харидан дар кор, ҳамин чизи оригинала аймо мехарем, барое ки мо шумо да арараш мобайниш да диим сорт и хеле корорамон намекунем. ай вақташ ин накардем. ҳамаи ҳамин тоза ина скриншот кунен, бипартоен, бипӯшен, баҳорда истироҳат кунен. фақат дуо метем. баъд ина нархи ҳамиё 3 метраш 100 сомон. сер санган ё сер санган 3D. баъзе ҷода 5D менависанд, шоне ки 5D нестан, ё 3D меган ёра. ҳамин гулошон намуда места. камтар хеле фикр мекунӣ ки бисёр одамҳо фикр мекунанд ки ҳамиё хеле вишивка загиянд. не, ё вишивка надоранд, просто гулшон ҳам хеле сохтагия компютерни вариант 3D шон меган. дар назари одам метавонад ки ҳамин буромада истодагия гули вишивка, не ки ё вишивка нестанд. ҳай гули навинкан тоза марҳамат барои любой намуди кожа ҳаст. сафедаки, зардаки, гандумранги, чӣ хел пӯсти дошта бошӣ, ҳамин хел чизо барои шумо тайёр ҳаст. марҳамат занг мезанен. еда мо қариб як 100 намуд дорем. 100 намуд. 100 намудай ай ҳар кадомиш шумо ина вибр кунед. ҳамаша ма шумода ҳамин як видеода нишон метавам. фақат скриншот мекунӣ, тезтар кадоме ки чақонай ҳамун одамда мераса. нархшон 100 сомон барои 3 метраш. 3 метри ровна, даже зиёдтар. 3 метр 5 сантиметр. 3 метр 3 сантиметр. мо зиёд задагем ки ҳамин одамо наган ки 297. ина бинен ҳар кадомаш ҳар хел расветка дора. гулошон компютерни ҳам ҳастай. любой маркаи гул барои шуморо ҳамиҷа ёфт мешавад. чизое ки шумо дидесен ҳамаш 3D меган. 3D материали якм сорт қатия. мо дуюм сорт мобайниш да арараш шумо да иншоалло ба ҳамин худо наметем. кадоми да шумо дар москваен, дар кадом шаҳре ки бошед, фақат занг мезанед, мо шумо да доставка мекунем. доставка тамоми шаҳрҳои ноҳияҳои тоҷикистон дорем. барои масъалаи доставкада шумо ягон майда зиқӣ накунед. доставка ноҳияҳо такси қатъӣ мераванд. таксиётон аксариятш 10 сум мегирад, аксариятш 20 сум мегирад. кабуч ҳастай бо ҳаст ина камтарак тюнитарай. ай сурата баъзе вақт дигар хел меоянд, ай пеш дигар хеланд. баъзеш ай пеш хушрӯанд, сурата безебтар меоянд. ҳар хела ин материал 3D-ра намефаҳмӣ. сер санг задагиянд, сангошонам хушрӯ задагия, хеле ягон майда тез намерезанд, вайрон намешаванд. на кадомида маъқул мешавад. фақат доставчико занг занем, просто так нанависен и чанд сумай. ами 3 метраш ман 10 бор такрор мекунам. ами 3 метраш 100 сомон, яъне як либосаш.
марҳамат ҳамин фасон шумо вибр карда мегирин. фақат успед кунен чибаки ҳамин боро камам. гули новинка ё бозорда нест вообще. ҳамин шумо намера дидестен газое ки бисёрш аксариятш бозорда нест. марҳамат. маъқултона шумо метавонед ки партоед. ин ҳами дар назартон метавонад хиёл мекунед вишивка ине ки вишивка нестай. ин ҳам хел сохтагие. маъқулотона фақат скриншот мекунед ва номрора мепартон ватсап. ҳамин ватсап мебинен шумо қариб 100 та намуди гул новинка барои шуморо тайёрае. кадоме ки мисол бисёр мегирад баъд боз суратшам мепартем. аксарият одам сурат мегӯянд. шумо фақат агар бихоед ки кортон тезтар шавад сураташ шумо скриншот мекунед маъқулотона мо ҳам сразу шумода ҷамъ мекунем бортона равон мекунем. чӣ хеле ки шумода дар кор мешавад анам боша мо туғри када мефиристем. боқи сарбаланду обод бошен. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.